Ассалому алайкум ҳама он тамошобино ва духтаракое ки моро пайгирӣ мекунед. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастед, хушҳол ҳастед. имрӯз ман хостум ношки тайёр кунам бо тарзи KFC ва навор кардам ки шумо ҳам бубинед, ёд бигиред, шуморо тайёр кунед. Ман ношкиёро мурч, паприка, чёрный перец и красный перец андохтум ва об андохтум, якҷоя кардам, истодак муддати 2 соат. Баъдан дар коса орд гирифтум 1 пиёла ва ҳамон паприкаву чёрный перец и красный переца ҳамаша дар ҳамин орд андохта якҷоя кардам. баъди боша чӣ кардам, об андохтам, якҷоя кардам. ранги ордбирон камтар хеле ғалзтар шавад, агар бо хубтар мешавад. чӣ хеле мебинем ман тайёр кардастам. И уқа мушкилам нест. метавонем ки баъди тамошои видео шуморо бихезем ва аҳли оилатона тайёр кунем. намхе якҷоя мекунем. баъдан и дуруни дег будаги ношкиёро мегирем, дар ӯ маҳсулоте ки айни ҳол тайёр кардастем дар ӯ якҷоя карда, баъдан ба даруни орд мемонем. хушрувак дар орд якҷоя карда, баъдан метавонем ки жарид кунем. намхе чӣ хеле ки дидастем шумо, намхе тайёр мекунем. ва духтаро дар омада тамошобӣ кардем, ҳатман подписатсия кунем, лайк монем, фикрои худтона дар комментария бинависем, чунки дастгирии шумо ба мо мотиватсия мешавад. мо метавонем ки видеоҳоро зиёдтар кунем, видеоҳои нағзтар кунем. тамошобин мо дорем, лекин подписатсия намекунем. бидроен духтаро подписатсия кунед, видеоҳои моро пайгирӣ кунед. ман барои шумо видео мекунам, хоҳиш мекунам подписатсияро фаромӯш накунед. намхе чӣ хеле ки дидастем, мо аз дуруни ӯ маҳсулоте ки тайёр кардем бароварда бо дар орд мемонем. хушрувак дар орд қатӣ мекунем. шумо метавонед ки ягон посудаи калонтарро бигиред, ягон карсонча, ягончида орд бигиред. дар ӯ добнитара ордча агар зиёдтар бигиред, дар ӯ добнитара. хаймак васт ки ами тавақчам дар рӯи даст буд, дар ҳами кадмака. намхе жарид мекунем, сирхати хушрувак мекунем. як духтаро нигоҳ кунем, ягон гар ай ношкиёе ки ай KFC мегирем, ягон фарқият надорад. хушрувак ба маззаҳак. ами намакша хушрувак кунем. мисол яхел одамое ҳастанд ки чӣ мекунанд, шӯртар мехоҳанд, яхело ҳастанд кам намак мехоҳанд. шуморо намхе тайёр кунем. чӣ хеле мебинед, сирхак када гирифтастем. ба маззаҳак шид, аҳли оилада маҳбуб шид. мо метавонем ки ай сипас хидмон бикунем, намхе барои оиламона хидмон бикунему истифода барем. набинед духтаро чӣ хеле хушрувак шиданд, сирхак шиданд. намхе тайёр мекунем. маззашам хеле ҳад ба маззаши духтаро шуморам бикунем.
اینم خیلی خوشروبت تیار شدن. بینم چه خشوشی. اینم خیلی دخترو دستگیری را فراموش نکنین. خیلی دخترها تو ویدیوهای آینده. شدم پزمان نیرویت مادری جان، دلی تنگم در این